дар маросими ифтитоҳи намоиш муовини вазири фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон давлатзода музаффар салим роҳбарат ва устодони донишкадаи давлатии санъати тасвирӣ ва дизайни ҷумҳурии тоҷикистон ва намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри турсунзода иштирок намуданд. зимини суханронӣ роҳбарияти шаҳри турсунзода қайд намуд, ки бо шарофати сиёсати фарҳангпаравонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалироҳмон фарҳанг ҳастии миллат эълон гардида барои рушди он ҳамчун омили боло бурдани сатҳи тафаккуру маънавиёти аҳли ҷомеа ҳамаи чораҳои зарурӣ амалӣ мегарданд. асосан мақсаду мароми ҳамин намоише ки мо дар шаҳри турсунзода ташкил кардаем ошноии мардум хонандагон умуман дӯстдорони ҳамун зебоӣ ва шинос намудани мардуми мо барои дӯст доштани ин ватан ва ин сарзамин аст ва бояд биёянд нақшу нигори миллӣ, кандакорӣ, заргарӣ, манзаранигорӣ, чеҳранигорӣ ва монанди ҳамин ҳунарҳоро аз худ кунанд ва омӯзанд. Азбаски имсол соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумист, бевосита бояд ки мо ҳамаи мардума ихлосмандоро ба ҳамин соҳа ҷалб намоем. дар идома муовини вазири фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон ва ректору устодон ба сухан баромада изҳор намуданд, ки фарҳанг барои инсоният муҳимтарин арзиши маънавӣ ба ҳисоб рафта ба такмили завқи зебоипарастии ӯ мусоидат мекунад. ин гуна намоишҳо бештар ҷавононро ба ҳам меорад. яъне мо имрӯз намоиш доштем дар моҳҳои гузашта оид ба соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар шаҳрҳои Кӯлоб ва Бохтар. Инчунин мо имрӯз тасмим гирифтем, ки дар шаҳри Турсунзода низ чунин як намоишро ташкил диҳем ва ин намоишҳо ҷавононро боз ҳам бо ҳам меорад. яъне бо ҳам овардани ҷавонон ин як мақсади асосии мост, ки масалан аз фарҳанги якдигар аз фарҳанги масалан имрӯз мо дар осорхонаи шаҳри Турсунзода ҳастем ва боздид кардем аз ҳунарҳои ки дар инҷо ҳунарҳои мардумие ки дар инҷо гирд оварда шуданд. баъдан дар чорабинии мазкур аз ҷониби омӯзгорону донишҷӯёни донишкада намоиши ҳунари тасвирӣ ва мӯди либосҳои миллӣ ва аврупоӣ пешкаши ҳозирин гардонида шуд. бояд гуфт, ки ин намоиш дар шаҳри Турсунзода то санаи 27 ноябри соли равон идома ёфта омили зебопарастии дӯстдорони санъати тасвирӣ хоҳад гардид.